Салом алейкум бародар. Созай назин, саломатон созай, коротон созай. Биёед бародар ҷон, ман як чизи срочно дар кор, ҳам чиза ёфтан дар кор. Доред дошта бошен шумо. Бародар ман тавсия додам, ҳамин саховат димитад офиси калони фамилия ка гуфтан. Ман як масъалаи муҳим хати пеш шумо дагем. Як ҷура дорам. Ман ҷурам ҳамин хел як вазъияти безе дарози ки ман дигар ягон балниса, ягон доктор, ягон табиб қабулш накардесай. Ҳамин хел ҳолат дашидагие ки дандонош дар кардесай, гӯшош дар кардесай, даҳнаш дар кардесай, кори вазнин кардагиай, пош варикоз шидагиай, даруш ҳарчи буромадай сӯхтагиай, бениҳоят якчанда проблемаи глобалӣ дорад ки ягоншуда қабул накардесам. Бора тавсия додам ки ҳамин шумо як маҳсулоте доред ки мода кӯмак мекунад. Чӣ бошад ҳамон бародар? ҳаст ҳамин хел чӣ? Бале, действительно, дар ширкати мо бисёр маҳсулот аст, аммо як маҳсулот аст ки ин просто крем намегӯяд, ин легенда крем аст ва ин ҳамин масъалаи ки шумо гуфтед, ҳатто бо аз ин зиёдтар мисол мушкилиёрам аввалаш кидован метавонад ки кӯмак кунаду ва ҳамин чизо шифо ёбад.